ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, шумо мехоҳед агар фурӯшта монда реклама кардан, марамаш шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ хона, чӣ квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе пойтахт, аз территорияи Варзоб, территорияи Муъминобод, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи ноҳияи Вахт, территорияи шаҳри Вахтат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсунзода, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Дангара, территорияи шаҳри Нав ва дигар тарафҳо ҳастанд ки нархҳои арзон қадри қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухтар, Регар ва Кӯлоб ҳастанд. Нархҳо сар мешавад аз 49-50,000 сомон то нархҳои 850,000 сомона хона ҳастанд. Ва курси имза бошад 120 сомону 20 дирам. Дӯстони азиз, бошад навор аз сар мекунем, марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, ки хонаи дошона ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, яъне дӯстони тарафи Варзобгес мегӯянд. Дӯстони Варзобгеса болош баъди таксиҳои Хуҷанд, маҳаллаи Бакували Нав. Дӯстони аз роҳи Калон мегӯяд 1 километр дурун. Бо хоҳехтономаша маълумотша занг зада мепурсед. Дӯстони азиз, обшим Варзобгеса болош мегӯяд баъди таксиҳои Хуҷанд. Дӯстони азиз, маҳаллаи Бакували Нав. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки хонаи дуошона ҳастад, тагу боло ҳастад, пашти 15 хона дорад. Хона пӯшондагӣ мақсад ки фақат бе ремонт. хоб 15 хона дорад, трезаҳои галавни қадри як чизаш часпондагӣ ҳастад ва гирдванашда одамо зиндагӣ доранд. ҷош ҷои нағз хай казоне ки бо махсул бошад, срочно фурӯшия. нархи хонаро мегӯяд 550,000 сомон мегӯем, бо муомилаи хуб мекунем. Дӯстони азиз, ин рақамҳошу рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp дар рақамҳо дорад. Нархи хона 550,000 сомон бо муомилаи хуб, дӯстони азиз, дорад. Агар ягон маълумотша шумо бухоҳед бештар фаҳмидан, оиди нархи навош аниқ кардан, дар рақамҳои поёмда занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва арзон мекунад. ҷош ҷои нағз бо ҳавои тоза, мақсад ки бухтон марамат карда бо маълумотша аз соҳибашон дар рақамҳо занг занед, бо маълумотша гиред. мегзарем ба дим ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Аҳтамобод. Дӯстони азиз, ноҳияи Муъминобод дар деҳаи Аҳтамобод. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки фундаментҳои хона рехтагӣ ҳастад, сангпангшам овардагӣ ҳастад. гирду ванашда дӯстони азиз, одамо зиндагӣ доранд ва обшам ҳастад. обша дар кӯшахтон мекашед, туғрӣ мекунед. свет дӯстони азиз ҳастад наздикии бозори марказӣ. Дӯстони азиз, бо дигар чизҳои лозимиам дар наздикиш ҳастад. хона срочно фурӯшӣ ҳастад, нархаш бо маслиҳат, яъне ки арзон аст. дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат. шумо занг мезанед, нарх навоша соҳибшон мегӯянд, бо хоҳехтон байнтон муомила мекунед. ҳамин хело чӣ хеле гуфтам, адреса ноҳияи Муъминобод, дӯстона деҳаи Аҳтамобод. 8 сотиқи замини хонакани фундаментош рехтагӣ. ай бухтон ба дилтон бо фарқи ҷоша, яъне ки дигаргунӣ мекунед. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои Мегафон 79 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Вавилон ахираш 78 кор мекунад ва сеюмаш рақамҳои Россия инашта WhatsApp доранд. наздикии бозори марказӣ, светам дӯстони азиз ҳастад, обша фора мекашед, мегиред, ҳуҷҷатша хутон бо соҳибшон, яъне ҳамаша фаҳмода метавонад, срочно марамат. мегзарем ба сеюм ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар тарафи Душанбе, тарафи Ҷангалак, рӯпарои кӯли Душанбе. дӯстони азиз, канечкаи маршрути 26 дӯстони аз роҳи Калон мегӯяд то хонара, то ҳамин ҳавлира ҳамагӣ 1 километр. роҳаш асфалт. дӯстони азиз, 3 сотиқ заминашон, ай ҳамин гӯшаи ҳавлии хонашон 3 сотиқша, яъне ки мефурӯшанд бо ҳуҷҷатош кади. дӯстони азиз, яъне ки ай гӯшаи ҳавлишон 3 сотиқша отдельно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, ҷош ҷои нағз мегӯяд, обсӯд мегӯяд ҳастад, ҷои беҳтарин мегӯяд, омада аз пеш бинед, ҳуҷҷат мегӯяд, дорад. нархаш мегӯяд 110,000 сомон ҳастад, боз муомила дорад. адрес шаҳри Душанбе, тарафи Ҷангалак, рӯпарои кӯли Душанбе. дӯстони азиз, яъне ки рӯпарои кӯли Душанбе, канечкаи маршруткаи 26 аз роҳи Калон то хонара ҳамагӣ 1 километр. бо дӯстони азиз, рақамҳо шумондагӣ ҳастад. чӣ саволе ки доред оиди ҳамин ҳавлӣ, рақамҳо шумондагӣ ҳастад, рақамҳои дастӣ ва WhatsAppшон занг занед, бо ҳамаша гирем. роҳаш мегӯяд асфалт. дӯстони азиз, аз
гӯшаи ҳавлӣ 3 сотиқ мегӯяд аделина мақсад ки ҷудо карда метиҳанд бо ҳуҷҷатош катӣ 110 000 сомон боз муомила дорад. Марҳамат шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ ё ки ноҳияи Сино дохил мешавад. Нагуфтанд сунят дар кадом ноҳия дохил мешавад, не ки дар ҷамоати Лолазор мегӯяд соҳибшон бо хай дигарша худтон аниқада гирен. Кадом района дохил мешавад инаша нагуфтанд сунят азиз сирошна фурӯшӣ ай. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар мегӯяд хона дорад дӯстони азиз. Яъне ки 2 сотиқ замин 6 дар хона аст. Дӯстони хонавош мақсад ки инам хеле калонмайда 4/7 инам хеле 3/3 ҳар гуна дӯстони азиз хона дорад. ҳоҷатхона дӯстони аделни кухни аделни подвали калон дорад. Ремонт кардагӣ дӯстони ду хонаш мегӯяд. боз хай дӯстони ошхонаву ваннаву ҳоҷатхонаш мегӯяд аделни нархаш мегӯяд ҳамагӣ 60 000 сомон аст. Боз муомилаи худ дорад дар шаҳри Душанбе дар ҷомоати Лолазор. Дӯстони азиз агар кадомтон ки маълумотҳои аниқтар ки мехоҳед оиди хона фаҳмидам рақамҳошон мондагӣ аст рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон марҳамат занг занед маълумоти пурраша аз худашон гиред. ва одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен квартира замин мошин ягон техникаи компания ягон маҳсул хоҳед ки реклама кардам марҳамат сурат маълумотро доед дар рақамҳои болода 20 мо реклама фурӯшда мегузорем. лайк аз ин навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дар ҷамоати деҳоти Ленинград. ҳамин хел маълумот. дӯстони азиз 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки бо калидору ошхонаву баняву кухни дӯстони азиз ҳаст. дар наздикии хона дӯстони азиз масҷид мегӯяд 100 метр. хоб магазин ҳуҷҷатош 100% мегӯяд. ягон камбудӣ надорад. ҳама ҷош мегӯяд ҷои хубсунат ҳама чиз мегӯяд ҳастае. ҷои зур. нархаш мегӯяд 530 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила дорад. дӯстони азиз хеле бо чӯлоби онгурам кардагӣ гирдванаш маҳкам. нархи хона 530 000 сомон боз муомила доштаем. рақамош аст мегафон шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз ногуфта намонад. лайкора занед фикрот кунед дар комментария нависед ва силкаи навори мо дар рафиқатон паризаш кунед. шахсоне ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфтед квартираи маъқулӣ наёфтед ҳаволи маъқулӣ наёфтед дар комментария нависед ки чӣ намуд дар кор аст аз куҷо бошад то чанд сомона нависед. мо кӯшиш мекунем ки ёфтем ба шумо пешкаш кунем. наёфтем бо хай видеои ояндара мақсад ки иҷдод мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи вахш яъне кирифи якумда вахш дохил мешавад. дӯстони азиз 1 километр мегӯяд дурун мегӯяд михел 9 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ дӯстони хонаҳои баракай. 5 хона дӯстони азиз мегӯяд мақсад ки қоидавӣ кардагӣ ремонт мегӯяд кардагӣ аст. ремонтҳои замонавӣ кухни бания мегӯяд анҷомхона ҳуҷҷатхона дӯстони ҳамааш ҳаст тайёр ай. хоб нархаш мегӯяд 385 000 сомонӣ аст. боз муомила саудои хуб мегӯяд ин хона дорад. адрес дӯстони аз чиқарякум ноҳияи вахш дохил мешавад тарафи кирифи якум. хай бо рақамҳошо мондагӣ аст ки ҷоше ки шумо нафаҳмидед дӯстони азиз шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳанд. хона замин квартира мошин маҳсулот чизе ки боша мо реклама мекунем дар ютуб инстаграм тикток телеграм фейсбук. марҳамат дӯстони азиз чизе ки боша барои фурӯшӣ сурат маълумотро рақамҳои болобуда рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор назди бозор. дӯстони азиз назди бозорда дом қарор доштае. дом дӯстони азиз аз берун омода аст. фақат ки дурунаша квартирара метавонед ремонт кунем. сехонага квартира аст. дӯстони азиз дар сеюм мошина қарор дорад 77 квадрати метр. квартира дӯстони азиз монтаж картон дар тирезаҳо часпондага фақат рангбор нам хеле корои сантехника ам хеле корош мондагӣ аст. бо хехтон маша ани кадам главниш катор ва монтажиш светиш гузарондагӣ дӯстони азиз. хоб об мегӯяд дорад дӯстони азиз бо барқи доимӣ мегӯяд таъмин аст. нархаш мегӯяд 445 000 сомон аст. боз муомила ва савдои хуб дорад. адрес шаҳри дӯстони азизи бозор дӯстони азиз доми тайёр дорои дӯстони азиз чунин лифтам доштае. марҳамат дар рақамҳои поёмда занг занед чӣ саволе чӣ маълумоте ки мехоҳед марҳамат гиред. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дӯстони азиз назди бозорчаи гулистонда. дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар 9 мошина қарор дорад 54 квадрати метр. боб свет таъминат ҳоҷатхона ошхона бания кухни дӯстони азиз термис ҳама чӣ дорад. документош мега 100%.
дуҳуҷрага дар назди бозорчаи Гулисута бо таъмири замонави дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, мақсад ки потолокош мегӯяд фигурния, яъне ки хеле фигурни задага бо хеле светомузикои ҳархела будага аст, санусел дорад дӯстони азиз. Обшин бо тамоми техникаҳои замонави кухни гарнитур мебелу ҳама чи обшин дӯстони азиз дорад. духонагаи калон нархаш мегӯяд 410 000 сомон аст, бо муомила савдои хуб дорад. оиди дӯстони азиз, ин квартира шумо ягон маълумот ё ягон саволои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда занг занед. хоҳиш ки лайкора занед. баъд дӯстони азиз, силикаи навори моро дар рафиқотон дар саҳифатон подписаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, неки Регарда, назди Кохи Нурда. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар 8-ум ошона қарор дорад, 42 квадрати метр. бо ремонтҳои замонавӣ таъмин, инчунин лифтам дорад, лифтшам кор мекунад, об свет мекунад, доимӣ ҳаст дӯстони азиз. квартира мегӯяд 42 квадрат дӯстони азиз дар 8-ум ошона бо лифт ва мақсад ки зиндагӣ осуда дӯстони азиз. сирошона фурӯше то қа суми холӣ на алиш мешавад, на дӯстони азиз дига, фақат суми холӣ, нақд сум. хоб нархи квартира мегӯяд 235 000 сомон. нархшам хеле соҳибшо муҷа. нархи квартира 235 та бо муомила, мақсад ки бо хичон мекунем. дӯстони азиз, дар ватсапшон нависем ё галасаво рӯй кунед, хичон ҷавоб метиҳанд. хайё ки рафта аз пеш бинед рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон марама занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, дар тарафи родоми Раъно Ғафурова. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар 3-ум ошона қарор дорад, 38 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва термис дӯстони азиз. квартира мегӯяд бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи квартира 310 000 сомон аст, боз муомила ва савдо дошта дӯстони азиз. чихелектор шаҳри Кӯлоб, хона мегӯяд квартира дар тарафи родоми Раъно Ғафурова. дӯстони азиз, мегӯяд сирошонам фурӯшӣ аст. шахсоне ки мехаред аз рақамҳои поёмда маълумоти пурраша ва дастрас карда гиред. ва касоне квартира, замин, хона, мошиндорӣ хоҳед ки реклама карданд, дар рақамҳои болодаи мо сурат маълумотро рӯй кунед, мо реклама мекунем. лайк аз ин наворот то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гравзавод дӯстони азиз. якхонага квартира аст ки дар 4-ум ошона қарор дорад, 38 квадрати метр. якхонага дар 4-ум ошона 38 квадрати метр. дӯстони азиз, хонаҳо мегӯяд, мақсад ки хай мисол духонагам хоҳем мекунем. калидор мегӯяд дӯстони 2 ба 3 аст, 282. калидорш мегӯяд 2 ба 280 ва хонааш мегӯяд 5 ба дигариш 180. балкони кавлам дорад дӯстони азиз, ванна пана дорад. нархи квартира 340 000 сомон аст, боз муомила савдо дӯстони азиз доштаем. хай бо рафта аз пеш бинед дӯстони азиз, муомилаи хуб дошта. рақамҳошо мондаги мегафон марама занг занед. мегзарем ба 12-ум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, дар деҳаи Куруксой. ҳамин хел маълумот бо хайхтон маълумотшо мебарем пурратар. деҳаи Дангара, мақсад ки дар Дангара деҳаи Куруксой. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин массуҳат дорад ки фундаментош рехтагӣ аст, гирдванашта одамо зиндагӣ дорад. нархаш мекард ҳамагӣ 50 000 сомонӣ. фундаментои временка ва 8 сотиқ замин, нархаш 50 000 сомон. рақамҳошо мондаги аст, дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда худтон гиред. мегзарем ба 13-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зебушка дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, Зебушка. духонага квартира аст ки дар 5-ум ошона қарор дорад, 50 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, термис, ремонтҳои замонавӣ. квартира мегӯяд дастурошона фурӯхта мешавад бо нархи 530 000 сомонӣ, боз муомила савдои хуб дорад. 530 000 сомон бинед мақбул шид, муомила мешавад. дӯстони азиз, рақамҳошо мондаги аст. оиди квартира ягон маълумот хоҳед, марама занг занед. хай квартира тоза, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо сифат. чӣ саволе доред, то қасуми хола мега алиш палиш намешавад. дӯстони азиз, фақат одамои конкретна харидоро занг зананд. мегзарем ба 14-ум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Заринкӯҳ дӯстони азиз, бари қидаи 3, шаҳри Кӯлоб. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин массуҳат дорад ки мақсад ки фундаментҳои 3 дар хона мегӯяд, қат як калидор мегӯяд рехтагӣ аст дӯстони азиз.
баландиаш мегӯяд 1 метр астай, нархаш 50000 сомонӣ астай, боз муомила доштаем. касида ки дар кор астед номара ман занг занед дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Заринкӯл дӯстони азиз. То қас сумми холӣ. ин буд навори 11 то видеои анда худом гамон ҳамаи